Новое радио. Все только начинается. Новое радио. меҳмони барномаи шомгоҳӣ дар ин шом чемпиони ҷаҳон оид ба самбо, яке аз устодони варзидаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Хушқадам Хусравов. Хуб, инҷо мо аз шумо пурсида будем. Хушқадам, 11 ноябр дар шаҳри Бухарести, Руминия, дар риштаи самбо дар вазни 62 килограмм соҳиби медали ва тилло гардидед. Пас аз соли 1975 баъди аввалин бор чемпион гардидани Саид Мумин Раҳимов оид ба самбо. Пас аз 42 сол варзишгар аз кишвари мо тавонист ки соҳиби ҷои якум шавад. Сабаб дар чӣ буд? Ин қадар сол яъне ки набуд аз кишвари мо. Сабаб дар он ки ҳар як давру замон яъне варзишгарои худашро дорад ва ман сабабиро гуфтан наметавонам ки барои чӣ набуд. Ва хушбахтона дар соҳибистиқлолии мамлакатамон бинед ки дута чемпиони ҷаҳон шуд. Дар соли 2017 Берӯзи Хоҷазода ва дар соли 2018 ман тавонистем парчами давлати азизамонро дар чемпионати ҷаҳон баланд бардорем. Дар мусобиқа намояндагони чанд давлат оман иштирок доштанд ва чӣ гуна буд шаффофияти бозӣ? Чемпионати ҷаҳон ки дар соли 2018 дар шаҳри Бухарести давлати Руминия баргузор гардид, зиёда аз 82 давлати дунё яъне иштирок карданд ва хушбахтона Тоҷикистон бо ҳайати пурра бо сардории мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Носир Қодируч Бозоров мо ба ин мусобиқа сафарбар шуда будем ва хушбахтона 4 медал ба даст овардем. Ва дар байни 4 медал, як медали тилло ки ман тавонистам бо 5 ҳарифи пурқувватам аз давлатҳои Мексика, Болгария ва Гурҷистон, Украина ва вохирин ниҳои ман бо варзишгари Русия буд ки тавонистам ӯро мағлуб намуда. Сазовори ин унвон ки ман зиёда аз 20 сол яъне орзуи ин унвонро доштам ва хушбахтона дар соли 2018 орзуи ман амалӣ гашт. Воқеан боиси ифтихор аст ба тамоми мардуми тоҷик, зеро ки чемпиони ҷаҳон шудан бори дигар ёдовар шудан аз кишвар ба тамоми ҷаҳон аст. хуб, барои ба ин бозӣ иштирок кардан дар кишвар чӣ тавр мегузарад интихоби варзишгарон барои иштирок дар чемпионатҳои ҷаҳон? Вале аввал чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мегардад ки дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон яъне касе ки сазовори ҷои якум мешавад, онҳо ба чемпионатҳои Осиё ва ҷоми ҷаҳон ва чемпионатҳои ҷаҳон сафарбар мегарданд. Ва хушбахтона ман аз соли 2007 дар дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон яъне чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон шудам ва то имрӯз дар дастаи якачини самбои ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорам ва хушбахтона 5 маротиба ман қаҳрамони қурраи Осиё шудам ва 4 маротиба ҷоми ҷаҳонро буридам ва хушбахтона чемпиони ҷаҳон дар байни ҷавонон дар соли 2013 шудам ва соли 2014 боз ҳам сазовори медали нуқраи чемпионати ҷаҳон дар шаҳри Наритаи давлати ҷопон шудам ва соли 2018 чемпиони ҷаҳон шудам. Хушбахтона дар навори финалӣ дида мешавад вақте ки дуовар шуморо чемпиони ҷаҳон эълон мекунад, ҳайати дастаи Тоҷикистон шуморо бардошта ба куҷое бурданд? Аз ҳамон лаҳза нақл мекардед ба куҷо бурданд бардошта? Охирон рӯзи чемпионати ҷаҳон буд, як яъне варзишгари дигар монда буд ман ва вақте ки ман ба охирин ниҳоӣ баромадам, яъне охирин ниҳоӣ ки ман бисёр варзишгари пурқувват чемпиони ҷаҳон буд аз давлати Русия ки ин самбо види яъне русҳо аст, гӯштини миллии русҳо аст ва хушбахтона ман яъне варзишгари рустаборо мағлуб намудам ва варзишгарони тоҷик Беҳрӯз Хоҷазода, Зафар Олимшоев, Сорбон Латифов маро бардошта ба ҳамун яъне зале ки мо тайёрӣ медидем барои баромадан ба болои қолини варзишӣ ба ҳамон ҷо бурдам.
اینجا سوال میرسد از یک نفر شنونده ما با نام کامران. میگن که از چند سالگی باز با ورزش مشغول هستید و سیر موفقیت خود رو در جدای ورزش میگفتید با ما. من از 6 سالگیم با مکتبی ورزشی ناحیه ونج که پدرم مربی بودن مرا بردن. من از سن 6 سالگیم یعنی تمرین را شروع نمودم. در سامانه‌های اینترنتی یعنی که نوارهای استقبال شما در ناحیه ونج که بسیاری ها در حیرت موندند، شما خود انتظار بودید که وقتی که غالبیت به دست میارید در سطح جهانی اینگونه گرم خوش قبول میکنند ایدونه شما رو پیشواز میگیرند؟ هیچ کس این خیلی انتظار نداشت که مرا چنین پیشواز میگیرند و من وقتی که با ولایت مختار کوهستان بدخشان بعد چمپیون جهان شدن سفربر شدم از ناحیه درواز، یعنی از ناحیه درواز که مرا پیشواز گرفتن در قریب همه ناحیه‌های ولایت مختار کوهستان بدخشان مرا خیلی گرم و جوشان پیشواز گرفته بودند به خاطر که من اولین چمپیون جهان از ولایت مختار کوهستان بدخشان چی در صاحب استقلالی مملکت چی در دوره شوروی اولین چمپیون جهان بودم. واقعا ارزنده است برای سزاوار استقبال گرفتن. اینچنین پدر شما نیز ناصر خسروف چمپیون چنگ کاراته مسابقه اتحادیه شوروی و یکی از چهره‌های شناخته در عالم گشتین جمهوری هستند. امکانیت بود که شما این یعنی سوهای گوشتینگیری رو انتخاب نکنید و دیگر سوهای ورزش رو انتخاب کنید؟ امکانیت بود؟ نه، من خودم یعنی با ورزش بسیار شوق و هوس داشتم و از خرده‌ام آرزو میکردم که با مثل استاد سعید مومن رحیمов قهرمان جهان شوم، ولی پدرم با من خود انتخاب رو به دست خودم گذاشت که میخوایی مشق کن، نمیخوایی من مجبور نمیکنم. وقتی که من از خردی همین خودم رو شناختم در خیال من فقط همین بود که با مثل استاد سعید مومن رحیمov قهرمان جهان شوم. ورزش این مشغولیت یگانه و اساسی شماست یا که بغیر از این هم یگان مشغولیت دیگر و یا که گویم یگان تحصیلات علم در جای دارید؟ من حالا فقط با ورزش مشغولم و در وزارت مدافعه یعنی ادای وظیفه نموده ایستادم با یعنی در کلوب مرکزی ارتش سیسکا اسکران رو تمرین نموده داده ایستادم. یک نفر شنونده ما با نام کامل میگن سلام و درود خوش قدم. خب در سوهای ورزش سن و سال مهم است. شما همچون ورزشگری کسبی چند سال دیگر در این سوها فعالیت رو ادامه دادنی هستید؟ تشکر زیاد. سن و سال مهم است. من اولی از ورزش رفتنی نیستم. یک 3-4 سال دیگر تا وقتی که خودم رو در بالای گلیم ورزشی خوب تصور میکنم یعنی برآمد میکنم و وقتی که دیدم که نمیشد بعد از ورزش میبرایم. حالا من در فرمای ورزشی خوب قرار دارم و ماهی مرد در کوبوک جهان یعنی جام جهان که در شهر مسکو فدراسیون روسیه برگزار میگردد اولین مسابقه در سال 2020 یعنی خودم رو میسنجم. خب خوش قدم، چون در بولو کمی پیشتر شما قید کردید عین زمان در مکتبی ورزشی قوه‌های مسلح همچون استاد فعالیت میکنید. مناسبت شما با شاگردانی که عنوانی حربی دارند و عموما با شاگردان مناسبت شما چگونه است؟ عادی یا که سخت و جدی با طور خودی استادی ورزش؟ استاد اگر سختگیر و جدی نباشد یعنی شاگرد خوب پیدا شد یعنی برآمدنش مشکل است و در جای کار آدم باید همه سختگیر باشند و من با اسکران یعنی جدی رفتار می نمایم تا اینکه توانند آنها هم با مثل ما پرچم دولتی از زمان رو بلند بردارند. بازم شما گفتید با المپیادای سال 2020 در شهر توکیو که برگزار می شود تیاری های شما چگونه است؟ در المپیادا برای شما اساس چی است؟ اشتراک کردن و یا که باز می خواهید که البته غالبیت رو به دست دارید؟ ما یعنی ویدی المپی اعلان شده است تا حال نمودی بازی المپی اعلانش نمودن و حالا در المپیادا یعنی معلوم نیست که راهش میتین یا نمیتین و آوازمای ما رو اگر که راه بتیم من حالا در ریتینگ جهانی در وزن خودم
дар зинаи дуюм қарор гирифтам баъди варзишгари ӯзбекистонӣ. агар ки яъне сар битиҳанд моро, мо хеле хурсандем ва кӯшиш менамоем ки медали тилло ба даст биёрем, агар ки самборо яъне роҳ битиҳанд ба олимпиада. хуб, яъне ки то имрӯз дар рӯйхати бозиҳои олимпӣ вуҷуд надорад гуфтанед? бале. умуман бояд мегуфтед ки вақте ки бозиҳои байналмилалӣ баргузор мешавад, аз ҳама хурдтарин вазн барои иштирокчиён ин кадом аст? вазми 52 кило ҳаст аз самбо, ки аз вазми 52 кило шурӯъ мегардад ва то ҷамъи 100 кило. гӯштини самбо аз дигар гӯштинҳо бо чӣ фарқ мекунад? чаро дар самбо гӯем то ба имрӯз дар қатори ҳамин бозиҳо нест? ба фикри шумо дар бозиҳои олимпӣ барои чӣ ба фикри шумо нест? аз намуди бозиҳои варзиши дигар чӣ фарқ дорад, гуфта метавонед? самбо яке аз намуди пешрафтаи дунё, ман варзиши пешрафтаи дунё ба фикри ман ҳисобида мешавад ва самбо аз яъне дзюдо дар фарқияте ҳам надорад, дар либос камтар фарқ дорад ва дар гӯштин ба фикри ман ягон фарқияте надорад. аввал дзюдо ҳам аз по иҷозат буд гирифтан ва ҳоло аз поро гирифтан ва камтарак тағйирот дорад. намедонам сабабиш дар чӣ бошад ки то ҳол ба бозиҳои олимпӣ самборо надароварданд ва кӯшиш карда истоданд. федератсияи байналмилалии ФИАС кӯшиш карда истодааст ки самборо види олимпӣ, яъне дар бозиҳои олимпӣ дароранд. ассалому алайкум, шоматон бахайр. хушқадам, аз шумо пурсиданиам ки барои бо варзиши самбо машғул шудан аз синни чанд солагӣ иҷозат медиҳанд? алайкум ассалом. аз яъне синни сол муҳим нест, 7, 8, 9, 10 кадом синни соле ки набошад, яъне агар шавқу завқ дошта бошӣ биё тамрин намоӣ. оё вақте ки ба гӯштингирӣ мебароед дар дил ягон маротиба эҳсоси тарсро ҳис кардаед ва устоди шумо кис мегӯянд? тарс неу, ҳаяҷон, ҳамаи варзишгар ҳаяҷон дорад то болои ҳамун баромадани қолини варзишӣ. ва вақте ки ман ба ҳамун болои қолини варзишӣ мебароям, ба ҳарифам ки яъне салом мекунам, ҳамаи ҳамун ҳаяҷон аз даруни ман дур мешавад. устоди ман, устоди аввалин ҳамин падарам Носир Хусравов мебошад ва аз соли 2007 инҷониб устоди ман мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, корманди варзиши тарбияи ҷисмонии ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммадшариф Сулаймонов мебошад. хуб, мегуфтед ба мо аз ҳама ҳолати шавқовар ва ё хандоваре ки дар мусобиқаҳои варзишӣ дар хотири шумо мондааст, бо шумо рӯй доданд, аз ҳама ҳолати аҷоиб ё ки шавқовар кадом буд? умуман буд ин гуна ҳолату дар ҳаёти варзишии шумо? бале, аз ҳама ҳолати шавқовар ҳамун буд ки ман дар чемпионати ҷаҳон зинаи аввалро гирифтам. вақте ки ба поён фуромадам, Зафар Олимшоев маро бардошта ва баъдан вақте ман дидам ки Зафар гирья дорад, ман яъне аз ҳамун оби чашми Зафар ман хело худамро дошта натавонистам ва ҳамроҳ бо Зафар Олимшоев, Акмалдин Каримов ки устоди мо Муҳаммадшариф Сулаймонов орзуи чемпиони ҷаҳони моро дошт. аз ин сабаб аммо ҳолат ҳеҷ гоҳ аз назари ман дур намешавад. агар шумо ҳамин соҳаро интихоб намекардед, тасаввур кунед ки агар варзиш намебуд, шумо кадом дигар касбу корро пешаи худ мекардед? намедонам ва ман аз хурдиам мехостам ки ҳам варзишгар шавам, ҳам духтур, вале меҳри варзиш дар дили ман ҷӯй заду ман духтуриро як тараф мондаму ба варзиш машғул шудам. духтуриро махсусан барои чӣ касби духтурӣ? чиаш барои шумо дар он ҷо писанд ва умуман шавқовар аст? барои ман ҳамин яъне духтурои ҷарроҳӣ мекардам барои ман шавқовар буд ва мехостам ки ҷарроҳ шавам. ва баъдан ман дар яъне соҳаи варзиши калон ки даромадам, дигар ба худам гуфтам ки дигар роҳи дигар нест аз ин баромадан. се варзишгари беҳтарини тоҷик ба андешаи шумо киҳоро гуфтан мумкин аст дар риштаи ҳамин намуди варзишӣ ки шумо фаъолият доред? Акмалдин Каримов, Наби Муҳаммад Хоркашев, Беҳрӯзи Хоҷазода,
ино яке аз варзишгарони беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи самбо мебошанд ва албатта фаромӯш накунем аввалин ин устоди ҳамаи мо Муҳаммадшариф Сулаймонов ва ҷаҳонпаҳлавон шодравон Саидмуин Раимов мебошанд. боз як савол мерасад аз Дилнавоз. Мегӯянд ассалому алайкум, радиои нав шоматон бахайр бошад. меҳмони шуморо хушомадед мегӯям. аз ҳаёти шахсиятон қисса мекардед. шумо оиладор ҳастед, соҳиби чанд фарзанд ҳастед? имрӯз дар куҷо зиндагӣ мекунед ё ки дар зодгоҳатон ванҷ? мепурсанд. ман оиладор, ҳоло фарзанд надорам ва дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунам. дар вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият намуда истодам. барои варзишгароне ки нав ба ҳамин соҳа қадам ниҳода истоданд, мехоҳанд ки дар оянда дастовардҳои намоёнро соҳиб шаванд. шояд ба фикри ман нест варзишгаре ки дар дилаш орзу накунад ки чемпиони ҷаҳон шавад. чӣ гуна тавсияҳо дар оғози корашон ба онҳо, ҳамчун як варзишгари соҳиб таҷриба, чӣ гуна тавсияҳо дода ё ки маслиҳат дода метавонед? аввал яъне ҷиддӣ бошанд. варзишгаре ки рафтораш ҷиддӣ бошад, яъне тамринро дер намонад, хафо намонад ва баъдан вақте ки ба ҳамун тамрингоҳ ки рафтӣ, бояд ба худат нақша гузорӣ ки ман дар ҳаёт бояд кӣ шавам ва кадом унвонро ман ба даст биёрам. вақте ки унвон, яъне дар дилат меҳри чемпиони ҷаҳон, чемпиони бозии олимпиро ки парваридӣ, ба фикри ман худо хоҳад мешавад. боз як нафари дигар менависанд бо мо, мегӯянд меҳрубон салому дуруд, шуморо хушомадед мегӯям. ба ғайр аз шумо дар оила боз ки аз бародарон ё хоҳаронатон бо варзиш машғул ҳастанд? дар оилаи мо ман ягона варзишгар ҳастам ва яъне дигар ягон каси дигар бо варзиш. агар махфӣ набошад чанд нафар ҳастед дар оила? мо дар оилаи 2 писар ва 2 духтар ҳастем ва хушбахтона варзишро ман интихоб кардам. ва бародари дигаратон чӣ? не, бародари дигарам вай механик аст. таманниёти шумо ба ҳамаи он нафароне ки барои шумо инҷо саволҳои худро пешниҳод намуданд ва умуман онҳое ки шуморо ҳамчун чемпион, ҳамчун номбардори ватани худ ин лаҳза гӯш карда истоданд, чӣ таманниёт доред ба онҳо? ташаккури зиёд. аввалан ман миннатдории худамро ба яъне радиои 95 FM мерасонам ки мо варзишгаронро даъват намуде ва аз ҳоли мо варзишгарон мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон бохабар шуданд ва миннатдории худамро ба тамоми мардум мерасонам ки маро гӯш карданд ва агар ягон хатое аз ман сар зада бошад узри зиёд. ва дар оянда боз мо кӯшиш менамоям ки дар чемпионати ҷаҳони соли 2020 ки дар шаҳри Ашқободи давлати Туркменистон баргузор мегардад, кӯшиш менамоям ки дуюмбора ин унвони олӣ, яъне қаҳрамони ҷаҳонро ба даст орам. ташаккури зиёд. албатта мо низ таманно дорем ки боз насиб гардад ҳамин гуна як қаҳрамони ҷаҳониро ба даст овардан ва изҳори сипос баён мекунем чун фурсат пайдо кардед ва ин дархости моро пазируфтед ва ин шом дар меҳмонии радиои Нав будед. бори дигар хушомадед. хушқадам. Новое радио. Новое